ҳамҷорони азиз, айни мо айни ҳол мо қарор дорем дар як плантатсия ниҳолхонаи ниҳоли чормағзи Чандлер пайванд кардагӣ. И соли гузашта пайванд кардагӣ буданд моҳи август. Мана аллакай 1 сол шудааст. Қадашро бинед ки аз 1.5 то 2 метр аст. Мана акаи мунаввари мо дарунаш дуромад, аз акаи мунавварам дароз аст. Худо хоҳад мо ҳаракат мекунем аз ҳамин ниҳолҳо, аз ҳамин 1.5 метр пасти пасташ сар карда дарозтараш то дигар дарозаша биёрем. шумо дархост кунед, мо ин чормағза ниҳолашро ба шумо дастрас карда мебиёрем. худо хоҳад. ин чормағзи дар сатҳи ҷаҳонӣ сифаташ хуб аст. бисёр ҳам мебандад, қадаш баланди бад намешавад. мевааш дар бозори ҷаҳонӣ қимат аст. ин аз 2 солагаш аллакай 3 солагаш мебандад. аз 2 солагаш агар ҳамиро мо аз ҳаминҷо наканем набарем, дар ҷояш мебандад, лекин мо меканем мебарем. баъде ки шинондем бо 40 сантиметр монда дар рӯзи наврӯз, яъне гармӣ ки шуд, баъд мебурем аз нав ниҳол шавад. баъд аз 3 метрам ҳаст. 3 метрам ҳаст. парваришашро ман ба шумо бо нишон метиҳам дар давоми ҳаёт зиндагӣ. худо хоҳад соҳу саломат зинда бошем. нишон метиҳам. мунавварака ман бошам набошам ҳамин ниҳолҳо бор мекунед. майнаш аз ҳамин ниҳолҳо бор мекунед. ниҳолҳо сифаташ беҳтарин аст. мана бинед, дохилаша нишон киям ман. мана сифатҳои беҳтарин аст. ягон ҷирм, ягон касале надорад. сол ба сол мо таҷрибаамон нақс шуда истодааст ва аллакай мо медонем чӣ ниҳолҳо барем. бале хел ниҳолҳои тозаи хушрӯй мебарем. худо хоҳад ин ниҳолҳо дар тоҷикистони моро бояд обод кунанд. ки нишонтиед ана ҳамдиёрони азиз, шумо дархост кунед ниҳолҳои чормағзҳои Чандлер. ниҳоли Чандлер ёдрас мешавам ки соҳибашро ёбад, ҷояшро ёбад, обу озуқаашро ёбад, ниҳоят бисёр мебандад. хай акнун мебарем. кадом ниҳоята мешавад, кадом ниҳоята намешавад, ман инро ҳоли аниқ гуфта наметавонам. то мо бурда насанҷем, ноҳия ба ноҳиябандӣ накунем, нафаҳмем, намедонем. лекин ман дар хуҷанд дидам бисёр бастагӣ буд дар даруни як боғ. хуласи гап мебарем, боз месанҷем, мебинем кани чӣ хел мешавад. то таҷриба накунем, намефаҳмем. мана чормағзҳои Чандлер каме кам 1.5 метр мешавад. ҳамаш пайвандӣ. мана ҷои пайвандашро бинед. ҳамдиёрони азиз, айна инҷа ҳозир ман аз сухани ҳамин соҳиби ҳамин ниҳолчаҳо сухан мегирам. шумо савол тиҳед, акаи мунаввар ки ҳамин ниҳолҳо чанд сола ҳастанд, дар чанд солагиш мебандад, вақте ки бурда шинондем чӣ қадарша буридан дар кор, баъд дар ҳар як чанд донааш якти дигар бордоркунанда кадом сорта шинонем. ҳамин саволо тиҳед. Selamun aleyküm. Çekmez cinsi. Kök 2 yaşında, aşı 1 yaşında. Dikimden itibaren Mart ayında 40 santim ve gözün tam üzerinden çapraz şekilde kesimini yapıyoruz. این میگوید که اینش 2 ساله، انا اینش 1 ساله. بعد که شما تو مهم مرد بمیگو چیکنی تو همین پیشی نزدیکی همین بایش مخچهش burretun. Burretun, hay. Fidanlarımız cinsine doğrudur, garantilidir. Garanti ettim ki iminne hemen Çantler'e. Çandler. Çantler.
Dölleyici olarak Frangetta ve Fernetta çeşitlerini öneriyorum. Fernetta, Frangetta kiti ve çi میشد بردار کننده همین میشه. Yani her 10 tayı çanderde yakta bordor 10 kanadayı tane bir mi? şundandır. Evet, 10 adete bir. Fernand Yak. Nomaçı ve bordor kanada. Fernor ve Frangetta ve Frangetta Fernetta. ve Fernetta. Frangetta Fernetta diga çormazam yakta şundandır. Veya mı banda da? Bu da hasıl veriyor da. Tabii. Evet. Böyle mi? Şerner budas nomaş en bacha. Şerinari خدمو. شرینار ها درباره من گپ زد همین درو از همین شخص ما ممکن خریداری کنیم هم دیوران عزیز از ما درخواست کنید ما با شما میبیاریم هم دیوران عزیز یک جهان تشکر شرنر تشکر ederim. Elhamdülillah.